салом дӯстони азиз, имрӯз чандума 3 май мо обед кардем, картошка котлет кардем, камтарак салат кардем, я хело тухмо динангира хурдадиан, ҳайф нашава гуфта. Ва ина иҷода хеле мода подарка кардам. Чӣ мегани рамунали? Кулер. Софтнак ҳавиба мегӯтуна подробно оли чақчақ мекунам. Подписчикои намиҷада печёниёе ки ман харидагим, инаи айёвар харидагим беҳад ба мазаи печениём айёвара инаи ёрам. Инем 5 дона инамиё маша пухтагия тамом. Ҳаммати озиқ даже айҷа айёвар харидагим ман. Анамиёра 5 дона, анамиёра 5 дона маша пухтагия. Дига печени чизи буд набуд ҳамашаи магазина. Печениёи машара худш мехӯрада. Не ба маза чизой ба мазаш хай тамошта ба ирамада чӣ мондум да усу гирифтум мондум чӣ гуфтум Шараф диги барои рӯзи сиёҳ гуфтум барои рӯзи сиёҳ ҳозир яке авқот мона хӯрдем ба ман гуфтум ки бираям печёнера биро бихӯрем гуфтум овардем мондем Шараф мега рӯз рӯзи сиёҳ мегум чӣ да охир ту гуфтӣ ки рӯзи сиёҳ да мехӯрем ёра мега котлет хӯрдем значит рӯзи котлет хӯрем рӯзи сиёҳ да гуфтум тоба идарав запоминает кардим ки рӯзи сиёҳ да мо бояд печенора бихӯрем ҳозир тамошобино аввал чизои бамаза тамоша охирон ҳамин чизои маша мемонам инами печениёи маша намон чиёно мулоим данаки корзинкаҳо бамаза будан эклеро бо нохали круглёш бамаза будан бош тамошам чизои бемазатараш монд бояд чи дига буд бамаза урам тамош да чӣ буд ку пахлаваи чидор буд чормағзи ҳамаш 200-300 граммиш ами 30 28 20 даже набуд ягонташ масъалаи ки ними Европа масъала надора хаб кунем ё бедомада масъала мо омадем пеши опера балет ниҷада истодем ҳозир дар иҷа дилафрӯз видео дора видеоша мекуна ба мерем фармош дарс мера ям видео кадеса рафтем мо наврӯзида вапше ягон ҷо набромада будеме дӯстон бовар мекунем наврӯзида мо ягон ҷо набромада будем ина нав мо пеши иҷа суратгирӣ мебиёем кай омади кай успед кади ирӯз 31-ма я моҳи баҳор тамом шуд майда майда мо омадем ҳамҷа пиёда тарафи Сомониён дилафрӯз 2-3 видео барои тикток кадем не барои чи инстаграм тиктока кидат кадаги на иҷа хон дойч буса видео саодат дида будум амҷара смарт да то зур дарс меда инҷа фирмани магазин да ой нами Парсаева магазини умеда Парсаева бабочки шарме скидка кто же не Парсаевский бутик не ходишь в Дубае хай она идет в салоне Зухра Бабаева Ямзура салон ждага пашнис баба дивай Сафита сармеса Сафина вайш качира бутик ирам наврӯзи када ирам я Сафина тахмина Сафита ном дора базар меша тути нишсо иҷа намоли соли нав буда олям подписчиков до сих пор мехӯрем мороженое баъди он нав дадум раст баъди олимпиада я чие турнир буд чи буд инаҷа уже 1 секунда ҳама чия ҷамъ кардия таваққай шикаста дай қаруз дай ҷа истода офтода кафида
Дестем خیلی شوی جبیو و برات نفس بیاد دفشه قطعا پری گلای وجا دلافروز تاری میگه مرایس ویدیو که قطعا مردک بیاید این مردک کیه میگم قطعا نمیدونیش کیه میدونم سامان چی؟ سامان سامان چقدر گده دنیا نمیدونم کتاب کن بگیر کتاب نویسه ما تا همین وقت و یا قهرمون سو میگنیم و کتاب نویسه بیا کتاب نویسه ده این شرف چی هست همون داره چوا پرینسس подписчиков فرامرز девушка пайдо кадай кумам бинмиш бинм нишон наме кадомгиш чанд солаи фармарз я ты 5 сол калона чӣ қадар метоваи بعد короче духтаро у ай саховат бидай надеюсь вай подписчики ман ҳастан ку намедона даже инстаграм да известно ҳаст инстаграм ютуб неку ютуб ана мебинам ҳама ягон гап ганда фаромарз барои вай шуда ай ҳамҷа то саховата пиёда мерава бо қадивай пиёда тавзада кин куҷо ам донишгоҳ мерава ам донишгоҳ куҷо мехонад бо авҷа пиёда ай ҳамҷа то саховата абача биёма ба мошин баромад мегӯям ман пиёда бо занг мезанам аблавай биёма биёрам та ва худам миём моям барои ту пиёда ким куҷо мерафтӣ ҳеҷ ҷо намерафтӣ ҳеҷ ҷо ҳеҷчиай номуш асари номуша бигӯ номуша нагӯ ман мегӯм гороскопот соединид мешава ё мефармад сари номуша бигӯ тамом ҳарфи аввали номуш чиай ше феқати туғри намегира келемени опере сете у феқати туғри мегири хосия так что подписчикои нам хеле проблема ман мегӯм ки нараи хапиёда ай соат дар соат 3:30 фаромарз ай соат 10 меброяд дар соат 5:30 тамом мешава уҷо давлаш деса ин соати 8:30 меояд чӣ дай хеле омадем охе мо пиёда омадем мо фаромарз шараф мо деньги на семью не тратишь а на девушку صورت راسیستم دادم دمیرد کو؟ صورت گیان دادم خای بعد تو همون جا را بردم تا عبید کد دادم تا و چی کد کنم؟ خیلی هم خیلی دوستانی فکراتو نبنویسه این در کمیتاری اکی سلام подписчикои азиз имрӯз 1 апрели никому не вера хони ман инҷош омадам ин ду капуст барои чӣ дек ямондак бошад ман аҷиб ин хеле аҷиб аст даршон 10 клит дорад 10 клит ама талои гари дунё да хонаям меоем у чи барои чи дав ҷо капусто ира барои вай ну эми го мебарам айшмай чо гаде демина 3 соат косметика кардна маққат чи таво стоит боша ин хай мерем 1 соат мехарем ва мерем да биметем меоем барои 3 соат чи косметика ай дастаи ҳамсояша инаҳа зиқит удафа инада танаи девол ҷиқитм хидмаки ами ҳамсоя ҳамиё анде бидруя чиков падаркарои кадистем германия ба фикронам хеле напамяд мешава инам хеле бускаши тарелкаш ёки ина иш ёки сомониё яхташа бигем ира бускаши калонтарш и сомониён калонтарш ну сомониён майдатарш подписчикои наиҷа омадем ванҷа я пирожни занем мафту майли гаптурам ачи хел немегум инҷа мои чаков да асаба ором мекадиям
моеча доштем ку аквариум қати падари чӣ кардем дафшава гуфтем да баъд монда тозакниш инҷо да огромный не ки чӣ буда мои буда мани хадара бита калон духтаро ман да душанбе гашта будам хеле кофера надида будам да хеле бочкача да ширхираки кудако баринайку ҳамун нестарангаму просто кришкара дора ҳохи ширхираки кудако худана аҷиб Finestai manija vai anunciai articoloi seviai baboi qarchi gas pas shambari dabayt kada yakhmo kada vdim kam tare кофе шон ба маза реально духтаро советую анами ашана сеем этажи сеем этажу анамиҷа аҳсан ном доштай ҷои майнда ҳаки махтама ки хуш рувад бо ҷадаи хамоичо дора ки асаботу нором меша вақти кофе нӯшидан